Гуфтани ҳастӣ? Гуфтаем, ки як бародар устои беҳтарин аст, аз занг зад тариқи телефон, гуфт, ки ба бобои ман саломи худро бирасон. Ӯ бародар Наим ном дорад, Наимҷон, канал дора, каналаш «Секретный устогиай». Гуфт, ба бобо саломи худро бирасон, тамоми ҳунара дора, ҳами дар бораи устогӣ хун надорад. Наимҷон, Наимҷон, Худо нигаҳбон боша. Канали шуморо баъзе вақт ман ба фикр медурам Ютуб даву чи канали секрет. «Секретный устогӣ». «Секретный устогӣ» канал буда. Ман дурумада оли сайти шуморо тамошо мекунам ва «Секретный устогӣ» мебинам. Ҳамуда хай ки ман вай надорам дар бораи дигар, дар бораи чи ман мекунам. Ҳатман ба дарои ба канали шумо медурам, иншоалло, ба амр обуна мешавам. Дар бораи канали шумо вали бо гапу хабарҳои шуморо мекунам бо ҳамроҳи мисол манаи бародар. Ана чӣ гуфтани ҳастам? Худоё, Худовандо, Худои меҳрубон, аввалан чӣ гуфтани ҳастам? Худои меҳрубон, тамоми кули муҳоҷирои меҳнатира, кули мусофирора, ғарибора, ки дар ғарибиянд, дар муҳоҷирати меҳнатира, таншуна сиҳат, мағшуна солим, хушиҳои дига насиби рӯзишон бигардона. Худои меҳрубон рузқу рӯзишона зиёдаву зиёдатар бигардона. Худои меҳрубон, баъз анҷоми кор, баъз анҷоми муҳоҷирати меҳнатӣ, баъз анҷоми сафари корию муҳоҷирату ғарибӣ бо сари баланду тани саҳату мағзи солиму файзу баракати дасти пур ба пеши аҳл байтон, ба Тоҷикистони азизи ма баргаштан насибу рӯзитон кардана. Худои меҳрубон, чӣ муроду мақсаду орзуе дорем, мақсад дорем, ки ай Россия омадем, хона бисозем, аз Россия омадем, пул қати мошин мегирен, аз Россия омадем, мисол, завҷаҳои меҳрубон Худо шуморо насиб кунад, мегирен, Худои меҳрубон, хона месозен. Худои меҳрубон, чӣ муроду мақсаду орзуе дар дилам, ба муроду мақсаду орзуе нектон бирасен. Худои меҳрубон, хок кабигирен, хок дар кафи дасти шумо зар бигардад. Аллоҳу акбар! Зиндаву сарбаланд бошед, бародарони. Саломат бошед.